Тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. Бовар дорем, то ҳафтаи имрӯз шод ва хуш ҳастед. Ҳар як лаҳза мо кӯшиш мекунем, ки бо умеди хушрӯзии шумо барномаҳоро манзур гардонида бошем. Ва пӯшида нест, ки ҳафтаи як маротиба тавассути телевизиони Ҳафт Ситора наздик 30 дақиқа барномаи тиббии тавсияи табибонро манзури ҳар яки шумо мегардонем. Ҳадаф аз пешниҳод намудани ин барнома барои ҳар яки шумоён ба таври мукаммал ҳам бошад маълумот пеш овардан доири ин ё он беморӣ аст. Тамошобинони азизу арҷманд, бори дигар шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. Ва чун гуфтем, ки мо ҳафтаи як маротиба барномаи тиббии тавсияи табибонро тавассути телевизиони Ҳафт Ситора манзури ҳар яки шумо мегардонем. Ва ин навбат бошад, мо тасмим гирифтем бобати бемориҳои дарунӣ истода бошем. Ва ин шом дар суҳбати мо муҳтарама Пиёлотова Шаҳло Абдурафиқовна, мудири шӯъбаи бемориҳои дарунии беморхонаи ноҳиявии рақами 4, духтури дараҷаи олӣ. Ва хуб, муаллими азиз, ташрифи шуморо хуш омадед мегуфтем. Ва чун инҷо аллакай барои бештари тамошобинони азизи мо пӯшида нест, ки ҳафтаи як маротиба мо барномаро манзури бинандагон мегардонем ва дар ҳар барнома бобати як беморие бо духтурони соҳавӣ истода мегузарем, бобати пайдоиши ин ё он беморӣ, роҳҳои муолиҷаи он, тавсияҳои худро пеш меоваранд. Ва ман мехостам дар оғози суҳбат аз он оғоз дошта бошем, ки бобати бемориҳои дарунӣ каме андешаи шуморо шунавида бошем. Ассалому алайкум, бинандагони муҳтарам. Ба бемориҳои дарунӣ ин бемориҳои асосан захми рӯди меъда, бемориҳои фишорбаландӣ, бемориҳои гурда, бемориҳои роҳи нафас ва бемориҳои ғадуди зери меъда ва ғайра, асосан бемориҳои ғайрисироятӣ дохил мешавад. Масъалаи аз ҳама ташвишовар ин бемории фарбегӣ мебошад. Бемории фарбегӣ ин беморӣ мебошад, ки дар натиҷаи аз меъёри муқаррарӣ зиёд ҷамъшавии чарбу дар организм ба назар мерасад, яъне дар натиҷаи вайроншавии мубодилаи моддаҳо ва дар натиҷаи вайрон намудани реҷаи хӯрокхӯрӣ, дар натиҷаи вайрон намудани тактикаи муолиҷа ва бемороне, ки ба худ муолиҷакунӣ шурӯъ мекунанд, ва он бемороне, ки ба машқҳои ҷисмонӣ кам сару кор доранд, ва он нафароне, ки ба истифодаи хӯрокҳои ғайриратсионалӣ бисёртар машғул мешаванд, ин шахсон ба бемории фарбегӣ дучор мешаванд. Хуб, ташаккури зиёд. Ва муаллими азиз, мегуфтед, пас ин шом мо тасмим гирифтем бобати бештар такя истода бошем ба бемории зиёдвазнӣ ё худ фарбеҳгӣ. Ва оё меъёре ҳаст, ки ҳар нафар дар хона, дар ҷои нишаст тавонад, ягон формулаи махсусе бошад, ки барои муайян кардани вазни худ, яъне пас бовар ҳосил кунад, ки яъне вазнаш дар меъёр ҳаст? Албатта, зиёдвазнӣ як формулаи худро дорад. Ин килограмм нисбати метри квадрат, яъне ки нишон медиҳад, ки агар бемор қадди худро ба қад агар мо зарб мезанем ва ҳосили онро ба килограмме, ки бемор дошт, тақсим мекунем, индекси вазни бадани бемор муайян карда мешавад. Индекси вазни бадан аз чор марҳила иборат мебошад, яъне ки агар индекси вазни бадан аз 18, 19 то 25 агар муайян карда шавад, ин аллакай меъёри муайяни вазни бемор муайян карда мешавад. Агар индекси вазни бадан аз 25 то 30 агар муайян шавад, аллакай мо зиёдвазни беморро муайян мекунем. Хуб, муаллима, маъзарат мепурсам, инҷо тасаввур кардем, барои ҳисоб гуфтем, қадди як нафар 1 метру 50 сантиметр аст, яъне инро боз ба худаш зарб мезананд. Қадро ба қадди бемор зарб мезананд. Ҳосиле, ки аз қадди бемор ҳосил шуд, баъд килограмми онро беморро гирифта, ба ҳосили ҳамон қадди беморе, ки зарб шуд, ҳосил ба тақсим мекунанд. Яъне вазнаш. Вазна ба ҳосили ҳамон қадди бемор, ҳосиле, ки қад ба қад зарб додем. Ҳосили баромадагиша ба килограмм бемор тақсим мекунанд. Пас инҷо индекси вазни бадан мебарояд. Пас инҷо чун ҳосил мешавад. Ҳосил мешавад. Ва масалан баъзан суханҳое ҳаст, ки байни мардум андешаҳое ҳаст, шояд шумо ҳам шунавида бошед. Агар як нафаре шикоят аз зиёдвазнии худ ба ҷӯрааш кунад, ба дугонааш кунад ё ба аъзои оилааш кунад, мегӯянд хуб, ин қадар андӯҳгин нашав, дӯсти азиз ё дугонаи меҳрубон, чун солат аз 40 гузаштааст, ин вазн меъёри ту аст. Оё ин андеша рост аст? Не, албатта ин андеша хато аст. Ба сину сол ин вай карда намешавад. Чӣ гӯям, сину соли бемор инҷо ба назар гирифта намешавад. Индекси вазни бадан барои ҳама ин як хел. Агар индекси вазни бадан, ман чӣ ки дар пеш гуфтам, агар аз 25 зиёд бошад, ин аллакай сину солро ба назар намегирад, ин аллакай ба зиёдвазнии организм рафта истодааст. Пас инҷо чӣ боис мешавад, ки инсон ба зиёдвазнӣ дучор мешавад? Ин боис мешавад, ки инсон бисёртар аз бисёртар машғулияти корҳои ҷисмониро ба худ равона мебинад. Мо бояд дар як рӯз, дар як шабонарӯз 30 дақиқаи вақти худро ба машқҳои ҷисмонӣ. Пас машқҳои ҷисмонӣ чӣ гуна бояд бошад, муаллим? Метавонед гуфт? Машқҳои ҷисмонӣ ин роҳ гаштан 1 соат ё 1,5 соат дар як рӯз. Машқҳои ҷисмонӣ ин машғул шудан ба варзиш, ба саҳаргоҳон аз хоб вақте ки мо мехезем ба варзиш камтар бошудан то ҳадди имкон мо машғул шудан мо дар кор ва он хӯрокҳое ки дар таркибашон чарбӯи, кислотаи чарбӯӣ ҳаст, мо онро камтар истеъмол кардан мо дар кор, ба монанди гӯшти равғаннок, ба монанди хӯрокҳои хамирӣ, ба монанди хӯрокҳои қаннодӣ, ба монанди он хӯрокҳое ки дар таркибашон холестериншон зиёд мебошад, ҳаминро мо бояд кам истеъмол. Хуб, муаллим, инҷо тасаввур кардем як нафаре ки самти фаъолияти кориашон гӯем бо ана ҳамон субҳ барвақт мехезанд, гӯем чун як замин майдони муайян доранд, бо кишоварзӣ машғул ҳастанд ҳамеша рӯзӣ. Яъне аз ин бармеояд, ки ба онҳо зарурат нест машғул шудан ба машқҳои варзишӣ, ё он аллакай гӯем он кор дигар аст, машқи варзишӣ дигар аст? Не, албатта ин машқи варзишӣ шуда метавонад, не ки ба он шахсе ки ба ҳамин корҳо машғул ҳаст, омилҳои берунам боз барои фарбеҳ шуданаш таъсир мерасонад. Ин чӣ хеле ки гуфтем, ко аз пурхӯрӣ, аз ин аз тарсам шуда метавонад, ин аз ин беморӣ ирсият шудаям метавонад. Яъне аз насл ҳам меояд? Аз насл ҳам гузашта метавонад. Баъзан андешаҳо ҳастанд, ки муаллима ҳатто ҳангоми бисёр ғам дидан ҳам гӯё инсон фарбеҳ мешавад. Бобати ин андешаи шумо чӣ гуна аст? Албатта бисёр ғам дидан ҳам шуда метавонад. Бемор яъне ки асабонӣ тез-тез агар асабонӣ шавад, шояд реҷаи хӯрокхӯриро, реҷаи истеъмоли хӯрокро бемор вайрон мекунад. Аз ҳамин сабаб мубодилаи моддаҳо дар организми ин шахс вайрон шуда метавонад. Ва инҷо муаллима, ман бовар дорам, ки ҳар тамошобини азизи мо, ки ин лаҳза суҳбати моро тамошо доранд, хуб медонанд бояд реҷаи таомхӯрӣ чӣ гуна бошад. Хуб, ба ҳар ҳол аз нигоҳи тиб бояд чӣ гуна бошад муаллима реҷаи хӯрокхӯрии инсони солим? Ва тасаввур мекунем як нафаре, ки имрӯз зери табобати табибон қарор дорад, реҷаи хӯроки он нафар бо реҷаи хӯроки одами солим фарқе дорад ё на? Албатта реҷаи хӯроки беморони фарбеҳ дошта мо тавсия метиҳем духтурон, ин беморон бисёртар истеъмол мекунанд хӯрокҳои камхолестерин дошта, яъне ки тухми мурғ, каду, аз сабзиботҳо гирем агар, тарбуз, гӯшти мурғ ва гӯшти ҳайвонҳое ки ваишон холестериншон камтар. Аз ин хӯрокҳо бояд онҳо истифода бурданашон лозим мебошад ва фарди солим ин хӯрокҳоро бояд камтар истеъмол кунад, на ҳар рӯза камтар бояд истеъмол карданашон. Ва инҷо мегуфтед муаллима бештар зиёдвазнӣ ё фарбеҳгӣ, чун аз рӯи таҷрибаҳои фаъолияти шумо дар ин самт гӯем бештар дар кӣ рӯбарӯ мешавад? Мардон, занон, писаракон ё духтаракон? Бештар дар занон рӯбарӯ мешавад, чунки занон аз ин мебарад ки занон кам ҳаракат ҳастанд нисбат ба мардон. Не, занакон кам ҳаракат нестанд. Занон он дӯши дар дӯшашон он бар вай гарони зиндагӣ, чӣ мегӯянд, масъалаҳои гарони зиндагӣ, кору борҳои вайро бисёртар занон дар дӯш доранд, тарбияи фарзанд, ва бисёртар занон нисбати мардон хонашин мебошанд, дар хона нишастанд. Ҳаракати занҳо камтар нисбати мардҳо, мардҳо бисёртар дар кӯча барои дар ҳаракат ҳастанд, дар аз пайи ризқу рӯзии фарзандонашон бисёртар машғул мешаванд. Ҳамин омилҳоям таъсир карда метавонанд. Ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, бори дигар шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва ин шом дар суҳбати мо муҳтарама Пиёлотова Шаҳло Абдурафиқовна ҳастанд, ки мо бобати бемории фарбеҳӣ суҳбат дорем. Ва муаллима, чун то ин лаҳза мо ҳар суоле ки пешниҳод мекунем, чаро инсон фарбеҳ мешавад, чӣ кор бояд кунем ки фарбеҳӣ аз байн рафта бошад, ва инчунин гӯем нафароне ҳастанд ки хело хело ҳам хароб ҳастанд, яъне камвазн ҳастанд, ё гӯем пас онҳо низ метавонем гуфт ки ба як бемории гирифтор шуданд ё иштибоҳ мекунем? Албатта, камвазниам ин беморӣ мебошад. Нафароне ки камвазнӣ доранд, инам албатта омилҳои беруна таъсир мекунанд. Ин беморон шояд ягон бемориҳои хавфнок доранд, ба намуди бемориҳои захми рӯдаи меъда, ба намуди бемориҳои саратон, ба намуди бемориҳои камхунӣ ва ба намуди бемориҳои сироятӣ шояд дошта бошанд. Ин беморон низ вазни худро бой медиҳанд, яъне ки талаф медиҳанд. Ин намуди ҳамин дигар беморон ба ин шахсон таъсир карда метавонанд. Вақте ки ҳамин камвазнӣ ба назар расид ба он шахсон, он шахсон метавонанд ҳатман ба духтур муайян муроҷиат кунанд, ки сабаб чӣ ки бемор вазни кам дорад, сабаб чист ки бемор камвазниро ба худ эҳсос кард, яъне ки харобшавиро ба худ эҳсос кард, ва тавсияҳои табибон барои онҳо дода мешавад ва онҳо шояд аз камвазнӣ худро наҷот диҳанд. Ва хуб, инҷо муаллима, вақте гуфтем, боз назари шуморо бобати зиёдвазнии баъзан нафарон шунавзанӣ ҳастем. Агар аҳамият диҳем, агар нафаре ки камтар вазнаш зиёдтар аст ё гӯем фарбеҳтар ҳастанд, каме агар роҳ гарданд, тез хасташавиро ҳис мекунанд ба ҷисми худ. Пас онҳо бояд чӣ кор кунанд то оне ки гӯем хасташавӣ гӯем аз байн рафта бошад, сервазнӣ ё зиёдвазнӣ гӯем бартараф шуда бошад? Онҳо бояд зери табобати табибон истода бошанд ё бояд реҷаи хӯроки худро тағйир диҳанд? Албатта, ин шахсҳо бояд ҳатман зери назорати табибон қарор дошта бошанд, чунки агар ин омилҳое ки шумо гуфтед агар пайдо шуда бошад, агар он беморон мумкин аст ки бемории дилу рагҳо доранд, чунки фарбегӣ ба бемории хатари фарбегӣ ин беморшавӣ ба дуюмин бемории шахс мебошад, яъне ки бемории фарбегӣ оварда мерасонад ба бемории дилу рагҳо, ба бемории диабети қанд, ба бемории чӯраи камар ва дигар намуди бемории ғайрисироятӣ оварда мерасонад. Барномаи фарбегӣ қабул шудааст дар асоси қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 октябри соли 2019 таҳти номери 463 ва ин барнома то имрӯз амал мекунад. Мақсади барнома ин кам намудани фарбегӣ, яъне ки ташаккули ғизои солим равона карда шудааст ва духтурон дар асоси ин барнома то имрӯз кор карда истодаанд ва ин барнома сабаб ҳои асосии ин барнома ин мебошад, ки бисёртар чӣ ки дар боло мо зикр кардем, ҳамаи ҳамин яъне ки проблемаҳое ки мо гуфта гузаштем, барнома ба ин ба ҳамаи ин такя кардааст. Ташаккури зиёд. Ва инҷо муаллими азиз, агар чун имрӯз назар ба атроф мекунем ва шояд бештар ҷавонзанон ҳам бо чунин гӯем шикояти зиёдвазнӣ ё фарбеҳгӣ имрӯз ба унвони шумо муроҷиат карда истода бошанд. Ва оё мешавад ки тасаввур кардем як ҷавонзане чун фарзанди нахустин тавлид кардааст ва мехоҳад боз фарзанди дигари тавлид карда бошад, лок меъёри вазн хело зиёд аст, фарбеҳ аст. Оё фарбеҳӣ низ метавонад ба ягон монеаи ҳангоми тавлиди зан оварда расонида бошад ё ягон таъсире намерасонад? Албатта, занҳои ҷавон кам дар кам мебинем, рӯбарӯ мешавем. Занҳои ҷавон ҳам ба фарбегӣ дучор мешаванд. Албатта, чунки фарбегӣ кӯдаконам ин ташвишовар мебошад. Дар асоси маълумотҳои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълум гардид, ки кӯдакони аз 6 то 17 сола фарбегӣ ва зиёдвазнии бадан доранд, ин 5% кӯдаконро ташкил медиҳад, ки ин зиёд мебошад. Ва ояндае ки инҳо наврас мешаванд, ҳамон фарбегиҳашон мемонад, албатта мемонад. Ин барои оянда тавлиди кӯдакон хавфи бузург дорад. Бояд аз падару модарон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки кӯдаконе ки вазни зиёд доранд ё фарбегӣ доранд, албатта ба духтури эндокринолог албатта онҳо муроҷиат кунанд. Духтур метавонад он меъёрҳои муайяни хӯрок, он меъёрҳои муайяни реҷае ки дар як рӯз чӣ кор карданаш дар кор кӯдакаш, вай албатта духтур ба вай тавсия медиҳад ва кӯдакаш метавонад аз ин беморӣ халос хӯрда метавонад. Барои ҳамин ҳам барои тавлиди кӯдак оянда вай зани ҷавон албатта мушкилӣ мекашад, чунки мо гуфта будем, ки фарбегӣ ин хатарҳои зиёди дигар бемориҳоро оварда мерасонад. Пас аз ин мебарояд, ки муаллима пеш аз оне ки зани ҷавон мехоҳад, агар гӯем дар якум тавлидаш вазнаш дар меъёр буд ва мехоҳад фарзанди дигареро тавлид карда бошад, лок чун як фосила мегузарад, 2 ё 3 4 сол мегузарад, чун аллакай вазн гӯем тағйир меёбад. Агар тасаввур кардем 50 кило 60 кило бошад, пас аз чанд соли дигар аллакай 85 90 95 шояд наздик 100 кило ҳам расад, килограмм ҳам расад. Оё ӯ бояд пеш аз ҳама чӣ кор кунад, пеш аз оне ки ӯ анамон оғоз кунад, гӯем ба марҳилаи ҳомиладориро аз гузаронидан, ӯ бояд дар бо натиҷаи аввал бояд ӯ вазни худро ба меъёр биёрад ё инҷо чизи дигар аст? Не, албатта, ӯ бояд ҳатман вазни худро то ҳадди имкон ба эътидол биёрад. Ба эътидол биёрад ва тавсияи духтуронро пайи ҳам ин зан гирифтанаш дар кор. Чунки шояд аз ин зан боз кӯдаки зиёдвазн тавлид шуданаш мумкин. Кӯдаке ки зиёдвазн тавлид мешавад, шуда метавонад дар он кӯдак бемории диабети қанд пайдо шавад. Аллакай ин хатари бемориҳои ғайрисироятиро дар кӯдак албатта ба дунё меорад. Аллакай ин хатари бемориҳои ғайрисироятӣ ба монанди дилрагҳо, ба монанди диабети қанд кӯдак тавлид ёфтанаш мумкин аст. Ташаккури зиёд. Ва хуб, тамошобинони азиз, арҷманд, бори дигар шумо ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва ин шом дар суҳбати мо муҳтарама Пӯлотова Шаҳло Абдурафиқовна, мудири шӯъбаи бемориҳои дарунии беморхонаи ноҳиявии рақами 4 ташриф оварданд, ки бобати бемории фарбеҳӣ суҳбате дорем. Ва инҷо муаллими азиз, чун ба тамоми тамошобинони азизи мо маълум аст, ки наздик суҳбати мо наздик 30 дақиқа аст ва то оне ки мо фурсат доштем ба анҷом расида истодааст ва дар ин қисмати суҳбат ман мехостам андешаи шуморо шунавида бошем. Пас имрӯз мо бояд чӣ кор кунем, ки аз фарбеҳӣ худро эҳтиёт карда бошем? Кам хоб кунем, кам таом хӯрем, бисёр ҳаракат кунем ё инҷо чизҳои дигар аст? Марҳамат. Албатта, аввалин дараҷа бояд вақте ки мо зиёдвазнро дар худ медонем, бояд дар як рӯз, чӣ хеле ки мо гуфтем, бисёртар на кам аз 30 дақиқа бо машқҳои ҷисмонӣ машғул шавем, хӯрокҳои холестерин зиёд доштаро кам истеъмол кунем ва дар Албатта, дар мактабҳои миёна аз аввале ки кӯдак дар он ҷо таҳсил мекунад, на кам аз 2 соат бояд фанни тарбияи ҷисмонӣ ҷорӣ карда шавад. Ин аллакай метавонад аз овони хурдӣ бемории фарбегиро аз байн барад, чунки вақте ки мо бисёртар ба машқҳои ҷисмонӣ машғул мешавем ва кислотаи чарбе, ки дар организми мо ҳаст, тезтар таҷзия мешавад ва мо метавонем аз ин беморӣ хай то ҳадди имкон худро эмин нигоҳ дорем. Ва хуб, инҷо, муаллими азиз, ман мехостам боз як саволи дигаре аз шумо пурсиданӣ ҳастем. Ва имрӯз пӯшида нест, ки чун насли ҷавоне, ки ба воя мерасанд, бештари онҳо сару кор доранд бо ана ҳамон компютерҳо, ки дар ҷои нишаст кор мекунанд, дар хонаҳо, ҳатто дар ҷойҳои корӣ наздик гӯем, агар дар як рӯзи корӣ гӯем, шояд 6 соат, 7 соат танҳо бо нишастан аз сари компютер мешинанд, шояд ким чизе менависанд, шояд агар каме ҷавонтар бошанд, бо бозиҳои гуногун машғул мешаванд. Оё он низ метавонад ба фарбегӣ оварда расонад? Албатта, метавонад. Пас меъёри нишастан сари компютерҳо чанд аст? Албатта, метавонад. Меъёри нишастан, меъёри нишастан дар инҷа нест, лекин албатта нишастан кам шуданаш дар кор. Бисёр компютер бозӣ мекунанд, бисёр ҳамон кӯдакон таъсири худро барои ҳамин беморӣ расонданаш мумкин, на пурра, но таъсир расонданаш мумкин барои фарбеҳ шудан, чунки бисёртар менишинанд. Вақте ки хӯрок мехӯранд, бисёртар менишинанд. Вақте ки хӯрок хӯрдан, мо баъди истеъмоли хӯрок бояд камтаракак бошад, то ҳадди имкон бошад, камтар худро ба обу тобдиҳӣ равона кардани мо дар кор. Ва инҷо, муаллими азиз, боз андешаи шуморо атрофи як суоли дигар шунавиданӣ ҳастем. Ва имрӯз, чун аз суҳбатҳои болоӣ бармеояд, шояд нисбати мардон занон бештар муроҷиат мекунанд бо беморӣ, яъне фарбеҳӣ, ва ҳатто баъзан кам дар кам оилаҳое низ шояд ба назар расанд, ки шояд чунин занҳо бо чунин гӯем суол ба унвони шумо ҳам муроҷиат карда бошанд, ки ҳамсарашон мегӯянд, яъне шавҳарашон мегӯянд, ки хуб, ин қадар вазнат зиёд шуда истодааст, фарбеҳ шуда истодаӣ, ягон чора андеш. Ва он зан чӣ кор мекунад? Маҷбур ягон аз дугонааш маслиҳат мегирад. Ва дугона ҳам чӣ кор мекунад? Мегӯяд: хуб, дугонаҷон, ворид шав ба сомонаҳои иҷтимоӣ, онҷо даро ана пас гир. Пас истифода мекунад аз сомонаҳои иҷтимоӣ барои гӯем фарбеҳиро аз байн бурдан. То кадом андоза ин дуруст аст? Ва он заноне, ки имрӯз шавҳарҳояшон, яъне ҳамсаронашон мехоҳанд, ки камтар вазнҳояшонро камтар карда бошанд, чӣ кор кунанд ва кадом корро пеша гиранд? Истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва ба худмуолиҷа оғоз кунанд ё назди табиби бираванд, то оне ки роҳҳои парҳезу аз вазни зиёд кам шуданро гуфта бошанд? Албатта, гапатон дуруст. Ин шахсон ба худ муолиҷа кунӣ бояд шурӯъ накунанд. Худмуолиҷа кунӣ оқибатҳои бад дорад ва он шахс намедонад, ки фарбегии вай аз кадом сабаб аст. Чиқаде ки мо гуфтем, фарбегӣ сабабҳои зиёд дорад. Вақте ки ин шахс ба духтур муроҷиат мекунад, не ки ҳатман ба духтури оилавӣ ё ба духтури ғадудшинос муроҷиат карданаш дар кор, ва духтур метавонад меъёрҳое, ки вай истеъмол кунад хӯрокро, вай тавсия медиҳад ва духтур метавонад муайян мекунад, ки сабаби асосии бемории фарбегии ин шахс чӣ аст. Вақте ки муайян мешавад, баъд ба муолиҷа духтур шурӯъ мекунад ва он шахс метавонад аз ин беморӣ халос. Албатта, худмуолиҷа кунӣ, ин боз як бор дигар такрор шуда мегӯям, оқибати нохуш дорад. Яъне хуб надорад. Ва оё чунин муроҷиат имрӯз низ ҳастанд, муаллим? Ҳастанд. Аз унвони, аз ҷониби унвони занҳо, чун мегӯям, муаллими азиз, ҳамсарам шикоят доранд, ки ман каме фарбеҳ шуда истодаам, чӣ чора андешам? Ҳастанд имрӯз муроҷиатҳо ё на? Нисбати солҳои пешин зиёд аст ё кам аст? Нисбати солҳои пешин зиёдтар шудааст. Пас чӣ кор кунанд онҳо? Барои ҳамин барномаи фарбе, ки қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, аз ҳамин сабаб ва мо духтурон бо ин барнома сару кор дорем ва ба инҳо мо тавсияҳо медиҳем. Сабабҳои асосии фарбегиро, чӣ хеле ки ман гуфтам, муайян карда, ба беморон мо тавсияҳои худро мо духтурон медиҳем ва албатта аз тавсияҳое ки мо дар боло зикр кардем, агар натиҷаи хуб надиҳад, мо ба муолиҷа бо доруворӣ шурӯъ мекунем ва ин доруворие ки беморон аз тарафи мо қабул мекунанд, ин меъёри муайян дорад ва як муддати муайяни истеъмолаша ба худ дорад. Ташаккури зиёд. Ва хуб, муаллими азиз, дар фарҷом мехостам, агар ҳарфе гуфтанӣ бошед, марҳамат, ҷониби бинандаҳои азизи мо. Ман гуфтание ки он шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор шудаанд, албатта ба духтур муроҷиат мекунанд. Он шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор шудаанд, бисёртар машқи худро, обу тобдиҳии худро бисёртар кунанд ва ба сайру гаштҳо бисёртар худро вай кунанд, машғул кунанд. Ва ман мегӯям ки ҳамаи фарди солим бояд солим бошад ва ба шумо ҳам ман барори кор, бурдбориҳо дар корҳоятон таманно дорам. Ва оянда мо кӯшиш мекунем ки ҳар як фарде ки ба мо муроҷиат кард, мо кӯшиш дорем ки ба он фард як, чӣ гӯям, ваи худро, як ҳиссиёти худро расонем, саҳми худро расонем ва он фард то ҳадди имкон шояд аз мо як баҳрае барад ва худро солиму бардам ҳисоб кунад. Ташаккури зиёд. Ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инҷо расидем мо ба фарҷоми суҳбати ин шомина ва тӯли чанд дақиқа будем бо шумо ва бобати бемории фарбеҳӣ меҳмони барномаи мо муҳтарама Пӯлотова Шаҳло Абдурафиқовна тавсияҳои худро пеш оварданд. Умедвор ҳастем ки то рӯзи дигар, то барномаи дигар хуб ва хуш хоҳед монд. Боқӣ худ ва аҳли оилаи худро эҳтиёт кунед. Бо умеди сарбаландӣ ва хонаободии шумо то дидори дигар худоҳофизӣ мекунем. Хонаободу сарбаланд бошед.